дар асоси нақша чорабиниҳои шӯъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар шаҳри Турсунзода дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 рӯзи мудофиаи гражданӣ гузаронида шуд. зимни баргузории ҷамъомади пагоҳирӯзӣ ва дарсҳои намунавӣ доир ба намудҳои ҳолатҳои фавқулода ва роҳу усулҳои мудофиаи гражданӣ бо хонандагон дар мавзӯъҳои тарзи дурусти расонидани ёрии аввалини тиббӣ, воситаҳои ҳифзи инфиродӣ, таъйинот ва тартиби истифодабарии онҳо, амали хонандагон ҳангоми рух додани заминларза ва сӯхтор, дарсҳои кушод гузаронида шуда, дар рафти он омӯзгорону мутахассисон ба хонандагон маълумотҳои муфид доданд. ҳамзамон саволу ҷавобҳо байни хонандагон доир гардида, расмҳои эҷод намудаи онҳо ва саҳнаҳои марбут ба офатҳои табиӣ намоиш дода шуд. сипас дониши гирифтаи бошандагони муассисаро ҷиҳати дар амал иҷро намудани онҳо бо риояи тартибу қоидаҳои зарурӣ доир ба пешгирӣ ва рафъи ҳолатҳои фавқулодаи хусусияти табиию техногенӣ дошта мавриди санҷиш қарор доданд. омӯзгорону хонандагон ва дигар кормандони муассисаи таълимӣ дар вақти муайяншуда аз дохили бино ба ҷой бехавф таҳвил дода шуда, тибқи талабот гурӯҳҳои радиатсиониву кимиёвӣ, хизматрасонии паноҳгоҳҳо, оташнишонӣ, санитарӣ, наҷотдиҳӣ, хабардоркунӣ ва ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ таъсис дода, ҳар яке вазифаҳои дар наздашон гузошташударо иҷро намуданд. чунин чорабиниҳо ҷиҳати баландбардоштани сатҳи маълумотнокии хонандагону омӯзгорон доир ба пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода дар ҳамаи муассисаҳои таълимии шаҳр гузаронида мешаванд, ки он метавонад ба омодабошии доимии хонандагон ва омӯзгорону дигар кормандони муассисаҳои таълимӣ мусоидат намояд. дар идома мутахассисони соҳа доир ба истифодабарии таҷҳизоти гуногун ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулода ба ҳозирин маълумоти муфассал доданд. дар интиҳои чорабинии омодабошӣ як қатор фаъолон барои ба таври намунавӣ иҷро кардани вазифаҳояшон бо сипосномаи шӯъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар шаҳри Турсунзода сарфароз гардонида шуданд.